салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодӣ бо хабарои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдиматон мешавад. Ман Шалогу Хоҷа бо шумо ҳастам. Нахуст ба сархати мавзӯи имрӯз 12 январ таваҷҷӯҳ кунед. Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми авфи марди муттаҳам ба бадрафторӣ бо духтари 12 соларо бекор кард. Парванда барои таҳқиқи дубора фиристода шуд. дар вафоти худ ғазалхон рафт. ҳайф. марги Қурбоналӣ Абдуллоев аҳли ҳунарро мотамзада кард. бочаҷон гуман ҳаҷ мерам ба шуморо бо худо ҳаҷи шуморам қабул куна. бочаҷон гуман корбарони тоҷик мегӯянд ба фейсбуку инстаграм ворид шуда наметавонанд. мақомоти Тоҷикистон вуҷуди мушкилотро рад мекунанд. хол кардам ки инстаграма бое сар чиз кардам мегиранд бу. Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми додгоҳи шаҳри Ҳисорро дар бораи авфи як ҷавони гумонбари таҷовуз ба номуси духтари 12 сола бекор карда барои таҳқиқи дубора ба додситонӣ фиристодааст. Як манбаи огоҳ аз қазия гуфт бо даъвои вакили мудофеъ ва барои ҷой доштани камбудиҳо дар парванда ҳукми додгоҳи Ҳисор бекор карда шуд. Додгоҳи шаҳри Ҳисор моҳи декабри соли гузашта марди 32 соларо ки ба таҷовузи духтари ноболиғ муттаҳам буд бар асоси қонуни аф аз толори суд озод кард. Дар фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз раиси ҷумҳур ва раҳбарони ду палатаи парлумон талаб карданд ки ҷазоро барои гунаҳгорони бадрафторӣ бо ноболиғон сахттар намоянд. имрӯз аҳли ҳунар дар Тоҷикистон бо овозхони хушсадо Қурбоналӣ Абдуллоев видо карданд. хонандаи шинохтаи тоҷик дар ҳоле аз дунё рафт ки мегуфт ҳанӯз таронаҳои беҳтаринашро насурудааст. нисфи умри Қурбоналӣ Абдуллоев дар рӯи саҳна гузашт ва солҳои ахир Русияро макони зиндагӣ ихтиёр карда буд. аммо марзҳои баста сабаб шуд ки ба он кишвар баргашта натавонист ва рӯзҳои вопасинашро дар ватан гузаронд. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлой Абдулло гузориш медиҳанд. این نفران برای ویدیو با قربانعلی عبداللویف овозхони шинохтаи тоҷик дар манзили зисти ӯ дар шаҳри душанбе ҷамъ омаданд. ҳунарманди шинохта рӯзи 11 январ дар синни 57 солагӣ даргузашт. ман дар бисёр маҳфилҳои орифона қурбоналиро дидам, дар маърифҳое ки аҳли дил, аҳли назар ҷамъ буданд ва вай фақат аз классикҳо, аз сурудҳое ки наҳт асту бисёр сурудҳое ки ба сӯи ҳақ, ба сӯи худо ҳидоят мекунад, ҳамин хел таронаҳои бисёр ҷаззоб тараннум мекард. фикр мекунам имрӯз тамоми мардуми Тоҷикистон ғам дорад. наздикону ҳунармандон ва дӯстони Қурбоналӣ Абдуллоев мегӯянд ӯ бо сурудҳои пуреҳсосу мондагор ҳамеша дар дили мухлисонаш зинда хоҳад монд. пас аз соати 9 субҳ турбати Абдуллоевро барои хоксупорӣ ба зодгоҳаш маҳаллаи гулрези шаҳри Ваҳдат бурданд. маросими видо бо ин ҳунарманд бо ширкати зиёди ҳамкорону дӯстон ва наздиконаш баргузор шуд. пайвандонаш гуфтанд Қурбоналӣ Абдуллоев ният дошт ки имсол ба сафари ҳаҷ равад. ҳаҷ мерам гуфта ки бача бочаҷон гуман ҳаҷ мерам ба шуморо бо худо ҳаҷи шуморам қабул куна. бочаҷон гуман омадум бо шуморо рӯй мекунам. сабаби марги ҳунарманд эълон нашудааст. ба гуфтаи пайвандон ӯ беш аз 2 моҳи охир бемор буд ва дар беморхонаи сироятии душанбе табобат мегирифт. ин маълумот низ нашр шудааст ки вай 2 ҳафтаи ахир зери дастгоҳи нафаси сунъӣ табобат мегирифт. қишлоқа ки ман чашмам масти ту бошад, душанбе, лайло, санамо, аввалин ишқам ту будӣ ва чеҳраи хаёл аз таронаҳои маъруфи ҳунарманд ҳастанд. соли қабл баъзе аз расонаҳо хабар доданд ки Қурбоналӣ Абдуллоев тарки овозхонӣ кардааст, ҳарчанд дар ютуб пайваста таронахониҳои ӯ дар иҳотаи пайвандон пахш мешуд. خواب بودم در سری زانوی وقت عمر چون خوابی پریشان. рӯзи гузашта ҳамчунин қалби Ӯктами Холиқназар донишманди тоҷик дар синни 80 солагӣ аз тапидан боз монд. наздикон мегӯянд ӯ таи ҳафтаҳои ахир бемор буд. соҳибназарони тоҷик фавти пажӯҳишгари варзидаро барои илми забоншиносии тоҷик талафоти ҷуброннопазир унвон мекунанд. барод Юсуфӣ дар маросими ҷанозаи донишманди маъруф ширкат дошт. ҳамон илме ки мегем ҳамон илм дар бои домло ҳастай
ҷанозаи Ӯктами Холиқназар, адиб ва забоншиноси шинохтаи тоҷик субҳи 12 январ дар назди манзили зисташ дар шаҳри Душанбе бо ҳузури теъдоде аз аҳли фарҳангу дӯстон ва наздиконаш баргузор шуд. ин аз парчамбардорони эҳёи забону фарҳанги тоҷикӣ ва узви садорати созмони мардумии растохез рӯзи 11 январ дар манзили зисташ дар синни 81 солагӣ аз олам даргузашт. пас аз қироати намози пешин با همراهی فرزندان با همراهی چند نفر روی دست فرزندشان که همگی چند ساعت پیش سحر از شهر مسکو علیشه رسیده اومدن روی دست فرزند یگانه‌شان جان و جان آفرین سپردند. фарҳангиён аз Ӯктами Холиқназар ба сифати донандаи чанд забон, нависанда ва мутарҷими адабиёти ҷаҳонӣ, забоншиноси фарҳехта ва шахсияти комил ном мебаранд. استاد خالقنظر با 4 ویژگی پیش من در خاطر من نقش خواهم بست. اول راستی کار، راستی قلم و گفتار و پاکی نهاد. دوم عشق و اخلاص به این مهن و به این مردم و به آزادی و به رفاه این ملت. سوم کوشش های خسته ناپذیری در باب پاکاری زبان مادری فارسی ما و سلسله مقاله های گوناگون ایشان که به این گواه هستند از دانش بسیار عمیق و زیبای استاد خالقنظر نسبت به زبان مادری گواه هستند. Ӯктами Холиқназар китобҳои ғалат менависем ва рӯзноманигори озодро низ навишта аст. Китоби ғалат менависем соли 2000 нашр шудааст. муаллиф дар пешсухани китоб сабаби ба ин масъала рӯй овардани худро мегӯяд дар воқеъ ғалат гуфтан ва ғалат навиштан дар забони мо гӯё ба ҳукми қонун даромадааст. солҳое ки устод дар ҷамъияти пайванд ба сифати муовини аввал фаъолият доштанд дар густариш ёфтани робитаҳои фарҳангии миёни дигар кишварҳо бахусус кишварҳои ҳамзабон бисёр заҳмат кашиданд. Ӯктами Холиқназар дар оғози солҳои 2000 як муддат ҳамкори Радиои Озодӣ буд ва вазифаи назорати дурустнависӣ дар матлабҳои хабарнигоронро иҷро мекард. нависанда ва тарҷумони маъруф дар соли 2005 бо хоҳиши худ аз иттифоқи нависандагони Тоҷикистон хориҷ шуда буд. шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. бархе аз корбарони фейсбук ва инстаграм дар Тоҷикистон мегӯянд ду рӯз мешавад бо мушкилӣ ба ин шабакаҳои иҷтимоӣ ворид мешаванд. ба қавли корбарон ҳоло танҳо бо қулфшикан барояшон имкони истифода аз инстаграму фейсбук даст медиҳад. аммо масъулини хадамоти алоқаи Тоҷикистон дар суҳбат бо Сарвинози Рӯҳулло ва Амриддин Олимов гуфтанд дар низоми алоқаи интернетрасонӣ ҳеҷ мушкиле ҷой надорад ва ин сару садоҳо беасос аст. мақомоти хадамоти алоқаи Тоҷикистон сару садоҳо дар бораи масдуд шудани фейсбук ва бархе аз паёмрасонҳои дигар тӯли 2 рӯзи охир дар саросари кишварро беасос номиданд. онҳо мегӯянд дар низоми алоқаи интернетрасонии Тоҷикистон ҳеҷ мушкиле ҷой надорад. мақомот таъкид карданд ки дар ин маврид ҳеҷ шикояте ҳам аз сӯи муштариён дарёфт накарданд. вале бархе аз корбарони фейсбук ва инстаграм аз дастнорас шудани ин шабакаҳо дар Тоҷикистон шикоят доранд. ман хол кардам ки инстаграм бояд сар чиз кардам ному мегиранд гу ҳамхай кардан не ки бояд нафар дигар пурсидам дуконам гуфта ки не ай мегафоно кор накардесам бояд тисела ин дафъа VPN кор намекарданд. маҳини Даврон яке аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ки ба гуфтаи худаш бештар аз фейсбук истифода мебарад мегӯяд ин мушкилро 2 рӯз аст мушоҳида мекунад. чун ман хеле фейсбукро зиёд истифода мекунам. танҳо шабакаи иҷтимоие ки ман аз он истифода мекунам фейсбук ҳаст. барои ман маҳдудияташ яккам сангин буд, яъне сахт буд. дастнорас шудани шабакаҳои иҷтимоӣ дар Тоҷикистон падидаи нав нест, чун дар солҳои ахир борҳо ин ҳолат рух додааст. мақомоти тоҷик то ин вақт маҳдудияти дастрасӣ ба сомона ва шабакаҳои иҷтимоиро бештар ба мушкили фанӣ рабт медиҳанд, аммо ишораҳое ҳам аз сӯи мақомот садо доданд ки ин кор баъзан барои таъмини амният зарур аст. барои ҳамин ҳозир ҳама ба сигналу вая гузашта истода. фаришта Моғулова, мутахассиси фановариҳои иттилоотӣ, дастнорас шудани бархе аз шабакаҳои иҷтимоиро ба мушкили техникӣ рабт дод. ӯ гуфт чунин вазъ дар рӯзҳои ахир дар кишварҳои ҳамсояи Тоҷикистон ва ҳатто Амрико ҳам мушоҳида шудааст. дар асл баста шудани шабакаҳои иҷтимоӣ ва умуман саҳифаҳои иҷтимоӣ ба мисоли он паёмрасонакое ки буд WhatsApp, чунки WhatsApp политикаи конфиденсиальности худша каме баста намуд.
ҳоло дар тоҷикистон беш аз 3 миллион ба интернет дастрасӣ доранд. фейсбук бо беш аз 200 000 корбар севумин шабакаи иҷтимоӣ пуристифода дар тоҷикистон будааст. инстаграм аз шабакаҳои дигари серистифода дар тоҷикистон аст ва ин шабака барои ҷавонони зиёде як роҳи дарёфти маблағ ҳам шудааст. мушкили дастрасӣ ба инстаграм ва фейсбук дар ҳоле матраҳ мешавад ки ҳамин лаҳзаҳо шумораи корбарони шабакаи Радиои Озодӣ дар инстаграм ба 1 миллион нафар баробар мегардад. Радиои Озодӣ 3 соли пеш саҳифаи худро дар инстаграм боз кард. тӯли ин муддат теъдоде аз шумо бинандагони азиз бо фиристодани хабару наворҳо муҳтавои ин саҳифаро рангин кардед ва теъдоди ҳаводорони шабакаи мо то рафт меафзояд. қабл аз оғози барнома ман аз муҳаррири бахши тоҷикии Радиои Озодӣ Сироҷдини Ислом пурсидам ки ба 1 миллион обуначӣ дар чанд муддат ва чӣ гуна расидем? خب چنانکه که میبینید رقم ما 9999 هزار است و به زودی 1 میلیون میشود. به این رقم ها یعنی به 1 میلیون در طول بیش از 3 سال رسیدیم. در این مدت ما متواصل هر روزه گزارش ها را، عکس ها را، ویدیو ها را میگذاشتیم، میماندیم و حداقل 1 نفر وقت آخر 2 نفری با این کار مشغول هستیم و باید بگویم که یگان وسایل اخباری تاجیکستان با اندازه آزادی بزرگ نیست در اینستاگرام و خواه دولتی باشد خواه غیر دولتی و با این ما بسیار افتخار میکنیم. سوال دیگری من این بود که با اینستاگرام آزادی تو چه اندازه اعتباری ویژه داده می شود؟ آزادی با اینستاگرام به یک واسطه خبری اعتبار ویژه می دهد. البته در مقایسه با فیسبوک یا یوتیوب البته ما کمتر نیرو مصرف کردیم، ولی باید گویم که وقت آخر خیلی با شدت کوشش داریم تصمیم خود را مثلا تقویت میدیم و بیشتر ویدیوها و عکس‌ها رو میگذاریم. مثلا در اوایل نشر خود ما در رادیو آزادی مثلا 2 تا یا 3 تا عکس یا ویدیو میگذاشتیم. الان همه روزه حداقل 10 گزارش از جمله ویدیوها، لایف هک ها و عکس‌ها رو میگذاریم که البته اعتبار ویژه ما را نشان میدهد. در آینده نیز البته کوشش میکنیم که این اینستاگرام یک نقشه خاصی داشته باشد برای ما و باوری دارم که آزادی نه تنها در اینستاگرام بلکه در دیگر شبکه ها از جمله فیسبوک و یوتیوب نیز پرچم برداری شبکه‌های اجتماعی تاجیکستان خواهد بود. تشکر. سیروژدین اسلام بود که درباره اینستاگرام رادیوی آزادی صحبت کرد. президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон Содир Ҷаборовро бо пирӯзӣ дар интихоботи президентии Қирғизистон табрик кард. Дар барқияе ки матнаш 12 январ дар вебсайти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон нашр шуд, натиҷаҳои интихоботи Қирғизистон ҳамчун далели ҷонибдории васеи ҷомеа ситоӣ шудааст. Эмомалӣ Раҳмон изҳори умедворӣ кардааст ки равобити ду ҳамсояи кишвар ба сатҳи нав мебарояд. баъди ҳисоби тахминан тамоми баргаҳо Ҷаборов ғолиби интихоботи президентӣ эълон шудааст. Тоҷикистону Қирғизистон бо ҳам беш аз 976 километр марзи муштарак доранд, вале ҳал ношуда мондани мақоми 504 километр сарҳад ба яке аз мушкилоти ҷиддии миёни ду ҳамсоя табдил шудааст. дӯстони азиз, фурсати барномаи мо инҷо ба поён мерасад. ахбори аз ин бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ чун ҳамеша метавонед бихонед ва албатта наворҳо дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube пайваста гузошта мешавад. азизон, ёдатон наравад, фардо ҳамаи шуморо бо хабарҳои тоза мунтазир хоҳам буд. то он дам худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.